Худовандони неъмат метавонанд, ки дарвешони бетоқат биронанд, валекин даври гетиро вафо нест, ҳамон беҳтар ки қадри худ бидонанд. Биафкан, биафкан хайма, то маҳмил биронанд, ки ҳамроҳони ин олам равонанд. Зану фарзанду хешу ёру пайванд, бародархондагони кордонанд. Набояд бастан андар суҳбати дил, ки бе эшон бимонӣ ё бимонанд. На аввал хок будааст одамизод, ба охир чун биандешӣ ҳамонанд. Пас он беҳтар, ки аввал в охири хеш биандешанду қадри худ бидонанд. Замин чанде бихӯрд аз халқу чанде ҳанӯз аз кибр сар бар осмонанд. Яке бар турбате фарёд мехонд, ки инон подшоҳи ҷаҳонанд. Бигуфтам: тахтае баркан зи гӯре, бубин то подшоҳ ё посбонанд. Бигуфта: тахта баркандан чӣ ҳоҷат, чу медонам, ки муште устухонанд. Насиҳат дорӯи талхасту бояд, ки бо ҷӯлоб дар ҳалқат чаконанд. Чунон сақмуниёи шакаролуд зи дорухонаи Саъдӣ ситонанд, ситонанд.